Ман амира мегӯям. Хоб. Ҳамин сол баҳор баҳори хуб омад. Баҳор баҳори хуб омаду ӯ солам баҳори хуб буд. Яке ман каду кадам. Хоб. Кадуом бисёр рез кард, бисёр рез карду ин майда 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 майди, баъд нафаҳмидум, барои чӣ майда шида. Э, бача, ҳамин соли гузашта ман каду кардам ку, анами каду рез кард, инами қинамиқа рез карда буд, якташа куштам, дар дуруш як муш ҳафта бача кардагӣ буде. Э, не, биё, бас ки. Э, бача, бовар намекунед. Э, ман находим дар дурни каду муш бача кунад. Э, бача, инами қинамиқа нав рез кардагӣ буд, куштамшу, дар дуруш як муш ҳафта бача кардагӣ, ту бовар ки. Э, не, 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 ман бовар намекунам. Э, дурӯғ бугум, ай Дӯстмурод бипурсад. Дӯстмурод, иҷо биё ту, гапи одама бовар накардесае. Чӣ гапа, чӣ гапа, бовар? Биё иҷо. Ой, иҷо биё ту, одама бовар намекунад. Ҳа, чӣ гапа? Гап пири. Ҳамун кадуро гуфтестам охи. Ҳа, чо? Куштем ку, ҳафта бача кардагӣ, ҳамуро гуфтестам. Э, шайтоне, э, дурӯғгӯе. Чӣ дурӯғ О, гуфтам? ту кай ҳам дурӯғгӯӣ мемонӣ? Ама чӣ дурӯғ гуфтам охи? О, муш набуд. Чӣ буд? Ӯ пишак бача карда буд.